Ман ҳамаи шумоёнро, ҳамаи самарқандиёнро, ҳамаи мардуми Самарқандро бо соли нави 2022 табрику муборакбод мегӯям. Ба шумоён ба соли нав муваффақиятҳои нав ба нав, ки касе ки тадбиркорӣ машғуланд, ки касе ки ба идораҳои давлат кор мекунанд, ки касе ки духтур ҳастанд, ки касоне ки дигар соҳаи ҷамъият кор мекунанд, албатта як умеди нав дорем, ки 2022 абри ҳама мо як соли нав, муваффақиятҳои нав ва албатта навигариҳои нав ба нав мебиёрад. Ҳамаи шумоёнро бо ин соли нав табрику муборакбод мегӯям. Ҳамаатон умри дароз, сиҳат, саломатӣ, оилавии тинҷӣ. Мехоҳем, ки ҷамъиятамон тинҷ бошад, фаровон бошад, фаровон бошад ва ҳама мо аз барои ҳамин ҷамъият хизмат кунем. Соли наватон муборак бод, ҳамдиёрони азиз.